Амо ошное ки ай хона меоен, маро ба мошин меорен, дар ресторан мешнонен, устал накриват мекунен. О мен бирем 50 сатми дар кисатон бигирен, ҳамаи урусиё ма хӯрден. Ай Вой, чай кади. Дина я ҷо меҳмонӣ рафтем, ду мардак ҳарш даст ба даст доданд. Якш мега 30 000, мега не, 20 000, якш мега не, 25 000, мега не, аму 20 000, мега 22 000, мега не, 20 000. Ҳардуш гуфтанд майли, хайна 20 000. Хиёли ман во гов бизнес дорам. Баъд мефаҳмам, ки вау саққол буда яна. Кади. Подписчик дид, ки дар дасти блогер айфонам, ҳайрон шидам. Ино ки Билайн дошт, акҷовар боша айфон. Ҳақиқат ча мегӯй, тамошо кун. Бача, я айфон ёфтам, я айфон, я кас намезанад, ки я айфон гир, я видео кунем. Ёфт. Салом алейкум, ака. Там блогери бо телефон мегӯй, айму ра 20 каса, 20 блогера мегам, биё 2 минуту те, 2 минуту те, ай сари биромагӣ нави нарадидим ба ҷома. Акаҷон, 15 секунд та бите, камера мекунам, метон 15 секунд та. 15 секунд анақа птин наметумад, ман кор дорам. Акаҷон, илтимос, мара 15 секунд та мекунам, ман подпискона ваъда кардам, ки бегай видео мепартам. Ба хотири ҳамин ваъдаи кардид, майли, ман метунам. Гам нест, акаҷон, ҳазорам ҳозир метунам, намеҷашад ки. Подписчик диди, ҳақиқатан роиш ки да блогеро. Рани тошид. Беақлая.